Эй, ман тура мард ҳисоб намекунам. Ба хотире ки мардура мегӯянд ки насл дора, насл. Эй, безуриё. Охир ҳоло он ки аз он пул инҳо ҳам хӯрдаанд. Афсӯс, ҳозир ба ҳеҷ кас боварӣ нест. Рости гап, аки ман бояд дасти тура бародар нақапам. Медонӣ барои чӣ? Барои чӣ? А? Барои чӣ? Барои он ки дасти марди безуриёта қапидани хуб нест, бародар. Ман аз ӯ хел боварӣ надоштам, ки ӯ хел гап мезанад. Дӯстони азиз, хоҳиш месозам пеш аз тамошои филм дар канал подписатсия карданро фаромӯш насозед. Филми Бефарзанд яке аз ҳодисаҳои воқеии зиндагии як бародар гирифта шудааст. Бубинед, панҷ панҷаи мо баробар нест. Агар панҷ панҷаи мо баробар мебуд, пас ҳамаи мо баробар будем. Аз ин хотир ҳамин намуна аст, касе дарк месозад. Дарди бефарзандиро нафарҳое дарк месозанд, ки аз ин кӯча пиёда гузаштанд. Аз ин хотир мо ҳаққе надорем дигарҳоро ҷои мазоқу масхара гирем. Чаро Худованд ба ту фарзанд надодааст? Ин Худованд бузург аст, аз даргоҳаш ягон нафарро ноумед нагардондааст. Аз ин хотир мо бояд сидқан аз таҳти дил барои фарзанддор шудани худамон ба даргоҳи Худованд дуо созем, зеро ягон кафолат ба ҷуз кафолати худовандӣ баробар будан наметавонад. Аз ин хотир тамошои хуб насибатон бод. Фикру ақидаи худро ҳатман дар комментария нависед. Ором шав, Раҷабалиҷон, ҳоло нест. Ман ҳатман туа гирифта мебиёрам. Майлаш? Бале, бале, мебиёрам, нея. Друзья, начался просто замечательный каталог Faberlic с 11 декабря по 31 декабря. Хушхабар, бонувони хонашин, модарони азиз, донишҷӯёни гиромӣ, вақти он расидааст, ки бевосита пул кор кунед. Шуморо ширкати Фаберлик ба кор даъват месозад. Аз имрӯз то 31-уми моҳи декабр аксия рафта истодааст. Касе ки худашро ба зудӣ регистратсия месозад дар рақамҳои дар зер буда, соҳиби шоҳҷоиза мегардад. Инчунин музди маоши шумо аз 8000 сомонӣ дар давоми моҳ то 10 000 сомониро дар бар мегирад. Ягон забони хориҷиро донистан муҳим нест. Ба рақамҳои дар зер буда нависед, соҳиби ҷои кор гардед. Чего ждем, девочки? Крутые акции. С любовью, Марьяна. Пайдо мекунам, як илоҷ мекунам, сумта мегардонам, бугӯ, ваъда буте. Як илоҷ мекунам, сумта мегардонам. Ҳалами хел, як илоҷ мекунам, биё. Уже қадамои нахустинта сини мардакӣ гузоштаи сай, фаҳмад. Рости гап, аки ман бояд дасти тура бародар нақапам. Медонӣ барои чӣ? Барои чӣ? А? Барои чӣ? Барои он ки дасти марди безуриёта қапидани хуб нест, бародар. Ин Раҷабалӣ аст? Бо Фаррух чӣ хел гап зада истодааст? Ба ҳамин хотир хай, аки бачаи хулаи, ба ҳар ҳол муваффақият хонум, Худованд соҳиби фарзандат кунава. Ки камтарак мардакша, камтарак номуска. Ҳа, бачат сета фарзанд дорам, мефаҳмӣ? Сета фарзанд. Майли, хуб, Раҷабалӣ. Ма дигар вақти зиёдатӣ надорем. Уже соат чанд шид? Соат 19:49 шид. Мақсад, эй, 12 соат вақт, яъне ки ним рӯз, фаҳмидӣ? Ним рӯз худат вақт. Пула хеле пачка карда бо хеле ман аз суми скотч хеле кардагӣ наёрдам. Ҳамин суми тоза чи хеле ки ман додам, варақ зам, чарақ пирақ, чарақ пирақ, фаҳмидӣ? Анам хеле сум мегирӣ, меёй, занг мезан, номрора дорӣ, тамом, алоқа кардам. Чи хеле ки дар вақташ қарзгирӣ дар номрора ёфтӣ, занг задӣ, алоқа кардӣ, анам хеле алоқа ки сума бигӣ, биё, фаҳмо? А фикри фарзанддор шидан там бишава, дам биузан танаки аю соб умед нест. Чӣ? Ӯ маро гуфта истодааст? Ман аз ӯ хел боварӣ надоштам, ки ӯ хел гап мезанад. Ҳоло он ки аз он пул инҳо ҳам хӯрдаанд. Афсӯс, ҳозир ба ҳеҷ кас боварӣ нест. Ҳа, мардак шуд? Бале. Чӣ вазифӣ? Кӣ буд дар наздитон? Як шинос омада буд. Дугона чӣ тавр? Хуб аст. Шумо хубен? Ранг рӯятон дигар хел аст. Не, хуб аст. Меравем. Чӣ хел хай, Манзура? Хуб ҳамаш. Тамошо маъқул аст шуд? Тамом. Дар ин ҷо моҳӣ дар ин ҷо моҳӣ парвариш мекунам. Дар ҳамин ҷо? Беҳад зебо, а? Ваҳ, холаҷонам занг мезанам, модари шумо. Лабай, холаҷон. Ой, шукр, холаҷон, шумо чӣ хел? Эй, зинда бошед, холаҷон, ман аз шумо миннат. Он не, камтар ҳамин оби хунук нӯшидаем, кам кам ҳамон чи ҳастанд. Ҳатман эҳтиёт мекунам, холаҷон, шумо ҳам эҳтиёт кунед, хона биед. Соз аст, Манзура, ягон мушкилӣ надорем, худоро шукр. Хуб, холаҷон, хуб. Чокар, чӣ шуд ба ту, Манзура? Шумо беҳтарин инсонед, Фаррух. Ман ин корро бояд барвақт мекардам. Ман ваъда медиҳам, ки барои шумо дар зиндагӣ як инсони вафодор бошам ва ҳеҷ вақт шуморо ғам надиҳам. Манзура, ҳама 100% аст. Ягон омада парво накун. Хуб? Рафтем. Ҳар як кор хубиҳои худашро дорад, бадиҳои худашро дорад. Аз ин хотир дар зиндагӣ ягон вақт рӯафтода шудан дар кор нест. Дар зиндагӣ бояд мо ба қадри ҳамдигар расем, ҳамдигарро қадр кунем, эҳтиром кунем. Ҳамин дӯст доштану ҳамдигарро қадр кардан мемонад. Инҷа биё. Эй, занакҷон, беҳтарин, беҳтарин. Хуб, чӣ хел маъқул шуд? Ман бовар кун, ғамҳои диламро берун кардам. Ҳамин рӯз ҳис кардам, ки инсон ҳастам. Бовар кун, ба дараҷаи хурсанд шудам, ки ногуфтанӣ. Салом алайкум, Фаррух бобо. Али Маҷнун, ҳа? Алайкум ассалом. Бишинем, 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 бишинем. Чӣ хел, Раҷабалиҷон? Тинч, хуб. Марҳамат, чӣ? Мегӯм, Лайли Маҷнун, дар ҳаёт меҳнат кардантон, кӯшиш кардантон, натиҷаи коротон нолая, яки шоҳона мегарден, а? Агар ба фикрам ранги ман сета шербача медоштем, замин да неву осмон да пайдотон мекардем, а? Яки мебинем пак ба пак ошиқона муҳаббат карда фир мегардем. Хутон гадову тартун вазир. Гӯш кун, бародари азиз, 12 соат вақт додам, ҳам хел ба? Бале. 12 соат гузашт, гиряву нола кардӣ, зорӣ кардӣ, илтимос кардӣ, ки пул меёвам. Куҷо шид? 2 рӯзи дигар гузашт байни 12 соата. Е мардаки хуб, аки одами хуб шидем, Дигар ба назар мо намегирем. Пули худмона намегардонем. Эй! Та агар фарзанддор мешидӣ, ман тура мард ҳисоб мекардам, пул ма 2 сол не, 4 сол мегуфтам ки истифода бубар. 4 сол пас ман пулма мегирифтам. Лекин ту мардак нестӣ. Фарзанддор ки нашидай, ба ҳамин хотир бародарҷон. Эй, безуриё пула бар бугардон. Эй, ман тура мард ҳисоб намекунам. Ба хотире ки мардумро мегӯянд ки насл дора, насл. Пула бар бугардон ё ки мео чизи чорат қати ай хонат берунат мекунам. Гӯш кун, Раҷабалиҷон, одам бояд рӯзҳои гузаштаашро фаромӯш накунад. Дар ҳамон рӯзҳои вазминтарин ман дар бари ту будам. Ман дар ягон ҷо ягон гапи пасту баланд гуфтам. Ин ба қудрати Худованд шӯхӣ кардан намешавад, Раҷабалӣ. Фарзанд надодааст гуфта ҳамеша ту бору неш мезанӣ. Чизеро Худованд дод надод, худаш медонад. Шояд як рӯзе бошад ки мо низ фарзанддор шавем, Раҷабалӣ. Бас будагис ҳамин қадар таънаву кинаву адоватат. Қарз додӣ, қарзатро мегирӣ. Ҳатман бармегардонам. Фаҳмидам, фаҳмидам, ҳатман бармегардонам пулатро. Леки ту фарзанддор ки нашидӣ, ман тура мард ҳисоб намекунам. Мефаҳмӣ? Ту дар зумраи мардон нестӣ. Зани зан. Рӯзҳои гузашта, бародар, муҳим имрӯз кӣ буданай. Мефаҳмӣ? Оянда кӣ будем, чӣ хел зиндагӣ мекардем, намекардем, не ки имрӯз ба худмона як касе ҳастем. Ба ҳамин хотир гапа зиёд намекунем. Ман вақти зиёдӣ надорам. Мефаҳмӣ? Ман ҷа гаштаи сардам, аҳамиятон додам, хеле лаъли маҷнун вори хеле хеле ка гаштаестем. Ба ҳамин хотир омадам, пула бар бигардон, мажзат мекунам. Фаҳмидӣ? Хуб. Фаҳмидӣ? Фаҳмидам. Пула бигӣ биё. Аҳамият натиҳ. Ин рӯзо мегузаранд. Хез рафтем. Тамошои кардаамон заҳри ҷонамон шуд. Лаббай. Раҷабалиҷон, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Дар куҷо шумо? Ҳамин чойхонаи Саравшан даям. Як дақиқа сабр кунед, ҳозир ман назди шумо меоям. Манаш. Хоб. Бо сафсатахонӣ, бо баҳонаҷӯӣ. Як чанд рӯзи дигар муҳлатам бите, пулта бармегардонам. Бовар кун, пул дар ҷонам зад. Ассалому алайкум. Салом алайкум. Чӣ хел, Раҷабалӣ? Раҳмат, нас. Ана ин корти ман. Дар дохилаш маблағи қарзи гирифтаам аст. Телефони шумо коди кортро смс кардам. Бишиҷа. Хоб, яъне ки қарза баргардондӣ? Бале. Мардак шудӣ, а? Мардак шудӣ. Чӣ хелай? Масъалаи шиками чӣ хелай? Гушна пишна нестӣ? Ман фикр мекунам, ки доим гушна мегардем, а?